ассалому алайкум дӯстони гиромӣ, хуш омадед ба канали Мадина Тиҷи. хуб пайке аст ки ба воситаи он худованд бандагонашро аз сар задани ин ё он ҳодиса огоҳ кардан мехоҳад. Табири хоб аз замонҳои қадим дар байни мардуми мусалмон маъруф буд. донишмандони машҳури Машриқзамин, уламои дин ва ҳатто паёмбарон ба таъбири хоб машғул буданд ва сирру асрори хобҳои раҳмониву шайтониро фош месохтанд. хобномае ки мо ба шумо пешкаш месозем хобномаи исломӣ буда дар такя ба сура ва оятҳои китоби муқаддаси Қуръон таҳия шудааст. дарахт дар хоб нишонаи ҷангу ҷанҷол ва баҳсу мунозира аст. дарахти бегонаро хоб дидан аз изтироб ва бадбахтӣ дарак медиҳад. баъзан дарахт дар хоб хислатҳои инсонро фош месозад. масалан, агар нафаре хоб бубинад ки аз дарахте меваи бисёр чидааст, аз нафаре тӯҳфаву бойгарӣ зиёд мегирад, ки хислаташ амсоли ҳамин дарахт аст. дарахти сабзухӯран дар хоб рамзи комёбӣ, барор ва шодкомӣ аст. дарахти бебарг рамзи ғаму андӯҳ ва беморӣ аст. дарахти меваҳояш овезон рамзи сарсабзӣ аст. дарахти бурида таҷассумгари талафоти вазнин ва бадбахтӣ мебошад. дандон дар хоб оила асту дандони ашк сарвари хонадон. дандонҳои болои мард асту дандонҳои поёни зан. набудани як дандон дар хоб маънои онро дорад ки як аъзои оила кам мешавад. нафаре ки дар хоб тамоми дандонҳои худро рехта мебинад, умри дароз мебинад ва дар оила аз ҳама охир реҳлат менамояд. дандонҳои тарафи рост маънои падарро дораду дандонҳои чап амакро. рафту падару амак дар қайди ҳаёт набошанд, пас чунин хоб ба маънои хешовандони наздик ё дӯстон аст. дандони нуқрагин дар хоб шаҳодати аз даст додани дороиро дорад. дандони тилло маънои онро дорад ки дар миёни наздикони шумо нафарони донову боистеъдод ҳастанд. чунин хоб аз беморӣ ё сарзадани сӯхтор низ дарак медиҳад. тозагӣ ва сафедии дандон нишонаи қадру қимат ва манзилати оилаи шумо аст. дандон задан ё калон шудани ҳаҷми дандон дар хоб нишонаи сарзадани ҷанҷол ва хусумат миёни аъзоёни оила мебошад. асп дар хоб рамзи пешравӣ ва шӯҳрат аст. дар хоб аспи сафеди дар пешонияш ситорачаи сафед доштаро зин зада савор шудан маънои онро дорад ки шахси чунин хобдида боқимондаи умри худро бо шодиву нишод сипарӣ месозад. дар хоб аспро аз дур дидан нишонаи хабари хуш шуниданро дорад. нафаре ки дар хонаи худ аспи фавтидаро хоб мебинад, худаш реҳлат менамояд. шахсе ки дар хобаш ба аспе мешинад вале онро идора карда наметавонад, гуноҳ содир мекунад. ҳар қадаре инсон дар хобаш аспро бо душворӣ бубинад, ҳамон қадар хобаш бо душворӣ мебарояд. аспи сафед рамзи ғолибият бар душманон ва раҳо ёфтан аз бадбахтиву мусибат аст, зеро аспи фариштагон ранги сафед дорад. дар хоб аспи сиёҳро зин задан аз пеш омадани ҳодисаҳои нохушро дарак медиҳад. нафаре ки дар хоб дар аспи болдор мепарад, дар ин дунё ву он дунё соҳиби иззату икром мегардад. хушнудӣ яъне хурсанд будан дар хоб. хушҳолӣ ва қаноатмандӣ дар хоб нишонаи ташвишу ашк аст. нафари дар ҳоли душвор қарор дошта дар хоб худро хушҳол мебинад, Аллоҳ ӯро аз душвориҳо эмин медорад. тифл яъне ки кӯдаки хурдро дар хоб дидан. хоб дидани тифли ширхора нишонаи ташвишу изтироб, заифӣ ва хастагӣ аз тӯҳмати ҷоҳилон аст. тифлаки ба воя расида дар хоб хабари хуш аст. тифли бемор дар хоб нохушӣ аст. тифли солим бошад нишонаи хушбахтӣ ва аз мушкилӣ раҳо шудан аст. тифлеро дар даст қапидан аз афзун гаштани дороӣ дарак медиҳад. яъне ки тифлеро ки дар даст меқапед, хоб мебинед ки тифлеро дар даст қапидаед,
این معنای آن را دارد که دارا یعنی بای می شوید. در خواب صاحب طفل شدن در بیداری زیان شدن تشویش و تردد است. شخصی که در خوابش طفلی را قرآن می آموزد برای گناه های صادر نموده خود صدقاً پشیمان گشته است. کادو. شخصی بیمار کادو خواب بیند شفا می یابد. کادو در خواب نشانه رفع مشکلات و از خود ساختن علم و دانشی در کاری است. هر قدری در خواب خوراکی کادوگی زیاد استعمال کرده شود، همان اندازه انسان علم و دانش زیاد از خود می کند.